ҳамин хабар ростае ки яка писара хизмат мебаранд. Дар ҳар куҷое ки қарор дошта бошем, бояд ки ватанмона дӯст бидорем. Ба хизмати ҳарбӣ мебаранд. нафарое ки 18 сола шидагӣ нестен. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. оиди аннулировать кардани паспортҳо суҳбат мекунем. Бо диққат тамошо кунед. охирон фурсати шумо. мо аллакай рӯзи эфира аниқ мекунем. нафарҳое ки мехоҳен соҳиби 70 дона падарка бошен, комментарияро бубинен, номери WhatsApp сахранид кардагӣ, ҳамура дар телефонтон бигирен ва дар WhatsAppш салом бинависонен. тамоми информатсия барои шумо мерава. я ҳаракати дигар кунед. хоб чӣ хеле ки мо гуфтем, оиди аннулировать кардани паспортҳо суҳбат мекунем. думаи давлатии Федератсияи Русия тарҳи як қонуни наверо қабул гардонид, ки бархе аз шаҳрвандони хориҷӣ соҳиби шаҳрвандӣ доштаро аз қаламрави Русия депортатсия мекунанд ва паспортҳошона аннулировать мекунанд. киҳо ворид мешаванд, бо диққат гӯш кунед ва огаҳ бошед. нафарҳое ки дар Федератсияи Русия постоянни регистратсия доранд, яъне ки двойное гражданство доранд, дар ҳолати хичона рафта ба комиссарияти ҳарбӣ дар военни учёт намондан мегиранд, паспортҳошона аннулировать мекунанд. яъне ки дар учёти военни мондан ин маҷбуракӣ нестай. агар ки нафарҳое ки дар учёти военни хичона мондан нахоҳанд, метавонанд ки аз шаҳрвандии Русия даст бикашанд ва паспортҳошона аннулировать мекунанд. тамом. ин информатсияи нав аллакай аз дирӯз қувваи қонунии хича пайдо кардагӣ ҳастай. ҳар касе ки двойной гражданин ҳаст дар Федератсияи Русия ба ҳамон нафарҳо тааллуқ дорад. ҳоли бисёри нафарҳои дар инҷа як савол пешниҳод мекунанд ки агар вид на жительство дошта бошанд ё ки нав ҳуҷҷатҳошона барои гирифтани шаҳрвандии Русия пешниҳод кардагӣ бошанд, оё ба ин касо тааллуқ дорад? оё ки вид на жительство аннулировать мешавад ё ҳуҷҷатҳо қабул мешавад ё ин ки не? ҳар нафаре ки паспорта аллакай гирифтагӣ ба ана ҳамон нафарҳо тааллуқ дорад. вид на жительство доштагиҳо да тааллуқ надорад. ё нафарҳое ки ҳуҷҷат пешниҳод мекунанд барои гирифтани гражданствои Федератсияи Русия ба ин нафарҳорам тааллуқ надорад. ҳамин қадар гуфта шидагӣ ҳаст ки ҳар нафаре ки паспорт дорад ва дар комиссарияти ҳарбӣ хича дар қайд намемонад, паспортша аннулировать мекунанд. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, ин буд як информатсияи нав аз ҷониби Думаи давлатии Федератсияи Русия. мо ба маълумоти шумо расонидем. акнун саволҳои шуморо мехонем ва ҷавоб мегардонем. агар ягон нафари шумо бихоҳен фаҳмидан ки аз Россия запрет дорен ё ин ки не, рақамҳо дар рӯи экран меброяд. дар WhatsApp бинависонен, проверкаи запрет на въезд мекунад. як кас нависонда: ассалому алайкум, акаи Сорбон, рейдҳо тамом шидагӣ ҳастанд ё ин ки не? дар Федератсияи Русия то айни ҳол рейдҳо идома доранд ва тафтиши ҳуҷҷатҳорам идома шуда истад. як каси дигар нависонда ки акама фақат шумода якум комментария мекунам, аммо беҷавоб. бахшиши зиёд бародари азиз, ҳар нафаре ки ба саволотон ҷавоб намегирен, аввалан ин ки узр мепурсам, ба хотире ки бисёри вақтҳо комментарияҳо такрорӣ мешаванд ва мо бисёр вақт комментарияҳои такрорира намехонем. як кас нависонда: ассалому алайкум, ман 4 сол пеш аз автобус дута штраф дорам, барам Тоҷикистон депорт мекунанд. дар як сол ба қайд гирифта мешавад. агар ки дар як сол зиёда аз 2 административни правонарушения шид, баъдан метавонанд ки номи шуморо запрет на въезд бикунанд. як кас нависонда: ассалому алайкум ака, ман видварения дорам, штраф биспорам, граница бигзарам мешавад. нафарҳое ки видварения дорен, ин маънои уро дорад ки шумо запрет на въезд ҳастед. вақте ки шуморо бо қарори суд мақсад видварения мекунанд аз қаламрави Русия, ҳам запрет мешен ва болои ин бо ҷарима меспорен. ҷаримарам ки пардохт карден, шумо ҳақ ва ҳуқуқ надорен ки обратно вориди Россия бошед, чунки запрет на въезд шидагиед. Муъминов нависонда: ассалому алайкум бародар Сорбон, ман дар Россия телефон кредит гирифтам. кредита ҳар моҳ меспорам. кредит буд нашида Тоҷикистон рафта омада, метавонам ё не? Сарҳада претензия намекунанд. вақте ки шумо ҳар моҳаша спорида иста бошен, агар ягон претензия намекунанд ва ягон мушкилӣ намешавад дар ин ҳолат. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман ҳамаи документом ҳастай, патент регистратсия дорам, фақат рудовой документ надорам, депорт намекунанд. пешакӣ раҳмат. нафарҳое ки трудовой договор надорен шумо, минусаш ҳамин мебошад ки мақсад патенти шуморо метавонанд аннулировать бикунанд. SG нависондай: ассалому алайкум ака, ҳамин хабар ростае ки яка писара хизмат мебаранд? дар ҳамин мавзӯъ бениҳоят бисёр савол нависондаистен ва насиб боша мо як видеои алоҳида мекунем ва мардум мефаҳмонем ки дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавзӯи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ ягон тағйироту иловаҳо ворид шидагӣ нест ва яка писар ба хизмат даъват намешавад. як кас нависондаи: салом Сорбон,
ватандӯст ҳастӣ, ободу зинда бошӣ додад. Ташаккури зиёд аз номи муҳоҷирон. Зинда ва сарбаланд бошем бародари азиз. Бояд ҳар яки мо шумо ватани миллати худмона дӯст бидорем ва баҳри ободиву пешрафти ватану миллат бояд каме ҳам боша саҳми худмона бигзорем. Дар ҳар куҷое ки қарор дошта бошем бояд ки ватанмона дӯст бидорем. Як кас нависондаи салом Макаи Сорбон. Через спецприём депортатсия кардам. Дар печат моддаи 27 дӯст заданд. Ман зан ҳастам, ягон гуноҳ накардам. Метавонам 5 сол пас рафта илтимос ҷавоб диҳед. Дар ҳолате ки муҳлати запрети шумо 5 сола боша ва 5 сол пас бигзараву запрети шумо кушода кишид, бале ҳатман метавонед боз обратно сафар бикунед. Зафар нависондай. Ассалому алайкум Макаи Сорбон. Агар 18 надуромада бошӣ, ба хизмати ҳарбӣ мебаранд. Нафарое ки 18 сола шидагӣ нестен ба хизмат даъват намешед, чунки қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон сину соли даъватшавӣ ба хизмати ҳарбира аз 18 солагӣ муқаррар кардагиаст. Як кас нависондай бачаам Сорбон. Шумо ҳама вақт дар бораи ҳуҷҷатҳои муҳоҷирон суҳбат мекунем, мо ҳама вақт тамошо мекунем. Зиндаву сарбаланд бошед. Мо ба хотири шумо кӯшиш мекунем ки каме чизои манфиатовар пешкаш бигардонем. Як кас нависондай салом. Амнистия дар Тоҷикистон кай мешавад? Овоза ҳаст ки 5 октябр амнистия мешавад. Рост бошад ё ин ки не? ҳозира шуда чизе ки аниқ шидагӣ нестай, аз пеши худмон мо ҳеҷ чиз гуфта наметавонем. ин чиз агар ки тасдиқ шава аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, баъдан имконият мешавад ки мо дар бораш ягон чи гап занем. ҳозир дар ягон ҷо ягон чи нашр шидагӣ нестай ва ҳеҷ чирам гуфта наметавонем. Тамошобинони азиз ва гиромиқадр, ба ҳамаи барномаи имрӯзаи худмона ҷамъбаст мекунем. Ягон саволои иловагӣ боша, саволои нав боша, метавонед дар комментария бинависонед. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш ки саволои такрорира камтар бинависонед то барномаҳои мо як хел нагзарад. Зиндаву сарбаланд бошед.